дар ҳолати мастӣ дора намудани воситаи нақлиёт ҳарчанд аз дағалтарин намуди қоидавайронкунӣ бо оқибатҳои нохуш бошад ҳам, ҳамону баъзе ронандаҳоро бо чунин намуди қоидавайронкунӣ бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт менамояд. Дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ, ки аз 17 то 27 июн дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор гашт, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар баробари дигар қоидавайронкуниҳо 29 ҳолати пушти чамбараки мошин нишастани ронандаҳои сархушро ошкор намуданд. чунончи дар шаҳри Панҷакент ронандаи сабукрави Opel Vectra Усаров Баҳодур Облобердиевич, сокини ҷамоати деҳоти Саразм. дар ҳудуди шаҳри Исфара ронандаи автомашини Opel Vectra Маҳкамов Муслим Бобоевич, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ворух. дар шаҳри Истаравшан ронандаи автомашини Opel Astra Хушнуд Шукурзода. дар ҳудуди шаҳри Бӯстон ронандаи сабукрави Деу Зариф Шукуров ва ронандаи автомашини ВАЗ 2106 Одил Абдуллоев ҳангоми идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ боздошт гардиданд.